салому алейкум бародаро, хушомтон ба канали ман марҳамат. лайка мезанем, подписация фаромӯш накунем. манам якоманда дар 14 бародаро ҳавли фурӯшишон будааст. сотиқ як дар хонучай гирдо се тарафаш маҳкам, як тарафаша фундаментша рехтамондаи хай блоки занигар чор тарафаш маҳкам мешавад. нархаш 150 000 сомон бародаро. инҷанда хай ҳамсояҳо кӯшта омадагӣ бисёр. як камас шағалашай, як камас сангашай. ана хай светоша гита омадагӣ светошай. ҳамсояи бенто ҳама свет кушта омадагӣ светошай. номери телефонашон бародаро мани поинангиш номери вавилонашон. агар вавилонашон кор накунед ватсапашон болонгиш ватсапашон ҳарду шарташ бо телефон кара баймакунтон саволотона мегӯетон саволотоно ҷавоб метиҳан. якон бо подробнитар ҳамаҷоша мефаҳмонам, адресаша мефаҳмонам, бурда нишон метиҳан. нархаш аввалига мегӯям 150 000 сомон, документаш нав. фақат бародаро харидори аниқ телефон кунтон. ин одам як одами бай ҳаян. ами харидори аниқ бошан телефон кунтон. ши сотиқ як дар хонучай, як дар хонучай. барои дастгириётон якҷон ташаккур. ҳама видеома дастгирӣ мекунтон. миннатдор. подписация фаромӯш накунтон. рекламаотон ягон чизе реклама карда бошатон марҳамат занг занитон ман ба маслиҳат мекунем бародаро. барои дастгирӣ якҷон ташаккур. эҳтиёт кунтон.